Ассалому алайкум, бародарону хоҳарон. Имрӯз мефаҳмем чӣ хел зарб задани бисёразогиро ба бисёразогӣ. мавзӯи имрӯзамон чӣ буда? Зарби бисёразогӣ ба бисёразогӣ. сар кардемш. Барои мавзӯро фаҳмидан бо меорам аналогия. Аналогия маъноеро дорад ки мисол. Чӣ мисол? Мо дарси пешина гуфта будем ки қавзора ҳамчун қопча қабул мекунем. Ана ки фарз кардем ки ҳастад ду одам. Чӣ хели одамо? Мадина қати Хадиҷа. Хатича. Ҳастаи қопча. Аз рӯи қопча се харгушаю 5 сомонӣ. Фарз кардем ки Мадина ҳамхели 4 та қопча дорад. Чанд қопча? Мадина 4 қопчае дорад ки дар дуруни ҳар якташ се харгушияю 5 сомонӣ. Хатиҷа бошад ҳамхели қопчаҳо 4 та неу 5 та дорад. 5 та чӣ дорад? 5 та анами намуди қопчаҳо дорад. Тогда ки Хатиҷа метавонем гуфта ки умуман ҳардушон ҳам Мадина ҳам Хатиҷа якҷоя 9 та анамхели қопча доранд. 4 та Мадина дорад, 5 та дигар ки Хатиҷа. Умуман гирем чанд та доранд якҷоя? 9 та. Маънош метавонем нависем ки якҷоя плюс маънои чиро дорад? Маънои якҷоя. Ҳардушон чанд та доранд? 9 та. 5 ҷамъи 4 чанд мешавад? 9 та. Ана ки савол. Ман метавонам ҳисоб кунам алоҳида ки Хадиҷа чанд харгуш дораву чанд сомонӣ дорад, Мадина чанд харгуш дораву чанд сомонӣ дорад. Самделиҳо барои чӣ? Барои он ки ман медонам ки Хатиҷа чанд қопча дорад? 5 та қопча дорад. дар дуруни ҳар якташ се харгушияю 5 сомонӣ. Агар 5 та қопча дошта бошад, дар дуруни ҳар як қопчааш сетаи харгушӣ бошад, значит ҳамагӣ чанд харгушай? 15 та харгуш. Менависем 15 та харгуш ки дорад? Хатиҷа дорад. Бо дар ҳар як қопчаи Хатиҷа 5 сомонӣ ҳастад. Значит Хатиҷа ҳамагӣ чанд сом дорад? 5 та қопча, 5 та 5 сомон, значит 25 сомон. Ҷамъи 25 сомон. Ана ки биёем бифаҳмем ки Мадина чанд харгуш дораву чанд сомонӣ дорад. Мадина ҳамагӣ 4 қопча дорад. Дар ҳар як қопчааш се харгушия. Значит чӣ кор мекунем? 4 кара се харгуш мешавад 12 харгуш. Бо Мадина 4 та 5 сомон дорад, барое ки дар ҳар як қопчааш 4 та 5 сомияй, хеле қопча 4 та дорад, 4 кара 5 20 сомон. Чӣ кор кардем мо барои ҳамин қавзора кушодан? Барои ҳамин қавзора зарб задан. Гирифтем панҷа, зарб задем ҳам ба 3, ҳам ба 5. Дурустай? Баъд аввал гирифтем 4, зарб задем ҳам ба 3, ҳам ба 5. ҳамин намуди усули зарбзанира мо қадди шогирдон мегуфтем ки фонтан. Акана медонам фонтан да монанд астай, монанд нестай. Мақсад мегуфтем фонтан. Маънош вақте ки ду та қавза ё ки мегӯям бисёразогиро ба бисёразогӣ ду қавза вақте ки зарб задем, истифода мебарем роҳи чиро? Роҳи фонтано. Гирифтем якумша ҳам ба ин зарб задем, ҳам ба ин. Гирифтем дуюмша ҳам ба ин зарб задем, ҳам ба ин. Ана мехешид. Ана ки метавонем ҳисоб кунем ки якҷоя во чанд та харгуш доранд. 15 та харгуш, 12 та харгуш. Ҳамагӣ чанд та харгуш? 27 та харгуш. бо якҷоя чанд сом доштанашона метавонем ҳисоб кунем? Метавонем. 25 сомон ҷамъи 20 сомон мешавад 45 сомон. Ана мо чӣ кор кардем? Ҳамин корро иҷро кардем. Анами усула истифода бурда маву шумо зарб мезанем бисёразогиро ба бисёразогӣ. Маънош қавзора зарб мезанем. Барои қавзора ба ду қавза вақте кушодан мехоҳем, анами усули фонтана истифода мебарем. Усули фонтан чӣ буда? Гирифтем якум ҷамъшаванда ё ки якум яказогии якум қавса зарб мезанем ба ҳар як азогии дуюм қавс. Бо дуюмша ба ҳар як тавай ҳамхеле ҳар якша зарб занда мегирем. Ана ки биёен инра кур мекунему, як дута мисол кор мекунем, то ки шумо ҳамира хушрӯ дарк бикунем, то ки хушрӯ бифаҳмем. Курш мекунем. Курш кардем. Менависем дута қавс. Қавзи якум ё бисёразогии якумон чи аст? 2x ҷамъи 3. Бисёразогии дуюмон чи аст? 3x кари 4.
агар мо хоҳем ки ҳамин ду қавса ба дигар изҳор занем, чӣ истода мебарем? Роҳи фонтана истода мебарем. шумо мегӯем ки дар куҷои амали зарда байни ҳамин дута қавс ягон чи неста, гӯё значит дар онҷо зарба аст. истода мебарем чиро? Роҳи фонтана. Фонтан чӣ маъно дошта? Мегирем дикса, зар мезанем ҳам ба иш, ҳам ба уш. мо мегирем сира, зар мезанем ҳам ба иш, ҳам ба уш. чӣ хел зар мезанем? сар кардем. Dx зар мезанем ба 3x. мо шуморо гуфта будем ки ҳангоми зарби яказогиҳо коэффициентҳоро зар мезанему дараҷаҳоро ҷамъ мекунем. Dx коэффициенташ чандае? 2. 3x боша коэффициенташ 3. 2 зарби 3 мешавад 6. дараҷаҳоро ҷамъ мекунем. Дараҷаи x 1 дараҷаи x ҳам 1. 1 ҷамъи 1 мешавад 2. анак мо мегирем dx зар мезанем ба чӣ? Ба минуси 4. бо ҳамон кор коэффициентҳоро зар мезанем, дараҷаҳоро ҷамъ мекунем. коэффициентҳошон 2 минуси 4 2 минуси 4 агар мо зар занем мешавад минуси 8. ака дараҷаҳоро ҷамъ мекунем. Лекин x дараҷаи 1 дора, ай боша x надора, барои ҳамин x дараҷаи 1 меистад, x холӣ меистад, барои ки дигар дараҷа нестад. dx зар дадем ҳам ба 1 ҳам ба 3x ҳам ба минуси 4. анака зар мезанем 3-ра ҳам ба 3x ҳам ба минуси 4. плюси 3 зарби 3x коэффициентҳоро зар мезанем, дараҷаҳоро ҷамъ мекунем. Лекин дараҷаи ҷ тай барои ҳам қадар просто дараҷаро чӣ мекунем? Мекушонем. 3 кара 3 мешавад 9x ҷамъи 9x. барои чӣ ҷамъ шуд? Барое ки плюси 3 плюси 3. дута плюсро зар занем мешавад плюс. дута минусро ҳам зар занем мешавад плюс. Лекин агар гуногун бошанд, ку плюсу минусро зар занем мешавад минус. анака плюси 0 зар мезанем ба минуси 4. аломатошон ҳархелае, маънош плюсу минусае, мешавад минуси 3 кара 4 мешавад 12, минуси 12. баъди ӯе ки мо ҳамин қавсҳоро зар додем, ҳамин бисёразогиҳоро зар додем, ана кори мо чие? Кори мо ӯе ки соддатар кардан. доятон аст мо гуфтем ки соддатар кардан чӣ маъно дорад? Ифодаро содда кунед, маъноеро дорад ки бинем ки ҳастай ҳамун яказогиҳое ки дараҷаҳошон якхела бошанд. ина дараҷаи инаи масалан 2 бо ҳамхелӣ ҳастай? Дигар несте. Барои ҳам чикор мекунем? Просто мекушонемша. ина кушондем. бо нигоҳ мекунем минуси 8x дараҷаш 1 бо ҳамхелӣ ҳастай ки дараҷаш 1 боша? Ана плюси 9x. минуси 8 маъноеро дорад ки 8 қарз дорем, плюси 9 маъноеро дорад ки 9 дорем. агар 8 қарздор бошем, 9 дошта бошем, мешавад 1 1x. 1 менависам, барое ки мо вақте ки ягон коэффициент набошад, значит дар оҷо 1 бо мешавад чӣ? Минуси 12. бо ҳамин тамом ина зар додем чира? Бисёразогиро ба бисёразогӣ. умедворам ки ягон мушкиле надорад. анака чикор мекунем? Кор мекунему? бо як мисоли дигар кор мекунем. мисоли дуюмон чӣ хеле мешавад? ин ҳам осонтар мешавад. 2x квадрат тари 3x зарби минуси 3x ҷамъи 4x квадрат. иш ҳам осонтарашо кор мекунем, баъд як мисоли мушкилтар мешавад. бо қонун чие? бо ҳамин кор қавсҳоро зар додан чикор мекунем? Роҳи фонтана истода мебарем. роҳи фонтан чӣ маъно дорад? гирифтем якумша зар дадем ҳам ба якумаш ҳам ба дуюмаш, ай дуюм қавс мегирем. ана иша бо зар мезанем ба ҳар як яказогии дуюм қавс. чӣ хел зар мезанем? мо гуфтем ки чӣ хелай қонун? вақти зар доданда коэффициентҳо зар мешаванд, дараҷаҳо ҷамъ мешаванд. коэффициентҳоро зар мезанем. 2 кара минуси 3 мешавад минуси 6. дараҷаҳоро боша ҷамъ мекунем. дараҷаи x 2, дараҷаи x 1. 2 ҷамъи 1 мешавад 3. мо мегирем ҳамин 2x квадратро зар мезанем ба чӣ? Ба плюси 4x квадрат. коэффициентҳоро зар мезанем. 2 кара 4 мешавад 8 плюси 8. дараҷаҳоро ҷамъ мекунем. 2 ҷамъи 2 мешавад 4. бо ҳамон корро мекунем. минуси 3x зар мезанем ба минуси 3x. коэффициентҳоро зар мезанем. минуси 3 зарби минуси 3 мешавад плюси 9. минусу минус метиҳад плюс фақат дар вақти зарб. минус зарби минус метиҳад плюс. вақте ки зарб набошад, гуфтам мумкин нест ки минус метиҳад плюс. минус 3 зарби минус 3 мешавад плюси 9. бо дараҷаҳоро ҷамъ мекунем. 1 ҷамъи 1 мешавад 2. ана охирон амал минуси 3x зарб мезанем ба плюси 4x квадрат. минуси 3 зарби плюси 4 мешавад минуси 12. бо дараҷаҳоро ҷамъ мекунем. 1 ҷамъи 2 мешавад 3. анака баробарди. ана кормон чӣ мондай? мо зар задем, пайдо шуд бисёразогӣ. бояд ин бисёразогиро чӣ кунем? Содда кунем. барои содда кардан чӣ маъно дорад? дараҷаҳои якхела доштагиҳоша ҷамъ кардан накурад. ина ҳастай минуси 6x куб бо ҳамхелиш ҳастай? ина ҳасташ. маънош ки на. бо ҳастай ана иш. минуси 6 чӣ маъно дорад? маъноеро дорад ки 6 қарз дорем. минуси 12 чӣ маъно дорад? маъноеро дорад ки 12 қарз дорем. агар 6 қарздор бошем, 12 қарздор бошем, ҳамагӣ чанда қарз дорем? ҳамагӣ 18 қарз дорем. мешавад минуси 18 x дараҷааш 3.
ана баъд ҳастай бо чӣ ҳастай плюси 8х дараҷаш 4 бо ҳастай дар дараҷаи 4 доштагӣ нестай. Барои он қадар чикор мекунем? Просто рӯпучон мекунем. Мешавад плюси 8х дараҷаш 4 ҳастай 9х дараҷаш 2 ҳастай. бо ҳастай ягонтай дигар дараҷаи 2 дур нестай. Барои он қадар чикор мекунем? Просто бо рӯпучон мекунем. Мешавад плюси 9х дараҷаш 2. бо ҳамин тамом ина зарф задем, чикор кардем? Ба бисёразогӣ табдил шудем, гузаштем. Ана баъд явай соддаш кардем. Ана ки мегзарем ба мисоли якта дигар мисоли мушкилтар. Мисоли мушкилтараш чӣ хеле мешавад? ҳозир мебинем. мисоли мушкилтараш хеле ки ай ба ғайр аст дита бисёразогӣ ё ба ғайр аз дита қавс бо дар пешон агар ягон як азогӣ дигар бошад чӣ маъно дорад? Ина ана хеле бошад чӣ? 2х кари 3х ҷамъи 4 бо дар пешон биёем нависем масалан минуси 3. чӣ хел зарф мезанем? чӣ хел мекушоем қавсҳои ана хелиша? барои хеле қавсҳоро кушодан якумин коре ки мекунем, якум қавсҳоро зарф мезанем. худоятон мегирем, якум қавсҳоро зарф мезанем, баъд ҷавоби ёфтагимона ҳар якта ҷавоб ба чанд зарф мезанем? Ба минуси 3. биёем якум чикор мекунем? Қавсҳоро зарф мезанем. значит чикор мекардаем? Аввал минуси 3ро зарф намезадаем. минуси 3ро чикор мекунем? Просто мекучонем. ина кучондемш. ай ду қавсҳоро чикор мекунем? Зарф мезанем. чӣ хел зарф мезанем? бо ҳам қоидаи пешина маънош мегирем 2х зарф мезанем ҳам ба иш ҳам ба уш. мегирем минуси 3ро ҳам зарф мезанем ба иш ҳам ба уш. биёем зарф занем. 2х зарф занем ба 3х чикор мекунем? Коэффициентҳоро зарф мезанем, дараҷаҳоро чикор мекунем? Ҷамъ мекунем. 2 кара 3 мешавад 6. дараҷаҳоро ҷамъ мекунем, 1 ҷамъи 1 мешавад 2. ана ки 2х боз зарф мезанем ба чӣ? Ба плюси 4. 2х зарби 4 мешавад 8х. барои чи 8х барои 2 кара 4 8 дараҷаи 1 дигар х нестай. Барои он ки дараҷааш бисёр намешавад. мо мегирем минуси 3ро зарф мезанем ба 3х мешавад минуси 9х. мо минуси 3ро зарф мезанем ба плюси 4 мешавад минуси 12. ина чикор кардем? Қавсҳоро кушодем. қавсҳоро зарф задем. ана ки чикор мекунем? Ана ки бо минуси 3ро ба ҳар яктаи ҳамин чикор мекунем? Зарф мезанем. чӣ хел зарф мезанем? минуси 3ро мегирем ҳам ба иш ҳам ба уш ҳам ба уш ҳам ба охиронгиш. биёем зарф занем. минуси 3 зарби 6х квадрат чӣ мешавад? минуси 3 зарби 6 минуси 18 х квадрат меистад. барои чи дараҷааш зиёд нашид? Барои ки дараҷаи х нест. минуси 3ро зарф мезанем ба плюси 8х мешавад минуси 24х. барои чи минуси 24? Барои ки минуси 3 плюси 8 аломатҳои ҳархеланд, знакҳои ҳархеланд. барои қадар мешавад минус. дар вақти чи? дар вақти зарф. минуси 3 зарби минуси 9 мешавад плюси 27х. барои чи плюс шид? Барои он ки дита минус метиҳад чӣ метиҳад? Плюс. ана ки минуси 3 зарф мезанем ба минуси 12 мешавад плюси 36. чӣ кор мондай? ана ки мондай ягона коре ки ифодаро содда кардан. ифодаро содда кардан чӣ маъно дорад? як хела дараҷа доштагиҳоша ҷамъ кардан. не дараҷааш 2 бо дараҷаи 2 ҳастай дигар нестай. барои он қадар мегирем? Просто мекушонемша. ҳастай минуси 24х ҳастай плюси 27х. ана ё дараҷаашон як хела дараҷаашон яга. минуси 24 маъноеро дорад ки 24 та қарз дорем. плюси 27 маъноеро дорад ки 27 та дорем. агар 24 та қарз дошта бошему 27 та дошта бошем мешавад плюси 3х. мемона охиронгиш плюси 36. ана ин буд мисоли мушкилтараш. биёед якта охиронгиша ҳал мекунем ва ҳамин тамом. охиронгиш чӣ мешавад? охиронгиш чӣ хел мекунем? агар ки бо ҳамун як азогимон чӣ дошта боша? ягон х дошта боша. масалан минуси 4х зарби минуси 5х ҷамъи 3 зарби минуси 2х кари 6. чикор мекунем? гуфтем якум коре ки мекунем барои хеле қавсҳоро кушодан якумин коре кардан накурай. аввал қавсҳоро зарф мезанем. ана баъд ҷавобша ба минуси 4х. чикор мекунем? минуси 4х просто рӯкучон мекунем. қавса менависем. минуси 5х зарф занем ба минуси 2х чӣ мешавад? минуси 5х зарби минуси 2х. мо гуфтем ҳангоми зарф коэффициентҳо зарф мешаванд, дараҷаҳо ҷамъ мешаванд. минуси 5 зарби минуси 2 мешавад плюси 10. дараҷаҳоро ҷамъ мекунем. 1 ҷамъи 1 мешавад 2. бо ҳамин минуси 5х зарф мезанем ба минуси 6. бо ҳамун кор коэффициентҳоро зарф мезанем, дараҷаҳоро ҷамъ мекунем. минуси 5 зарби минуси 6 аломаташон якхелаи барои он мешавад плюси 30. дараҷаи ич ягай и боша х надорад. барои он қадар дараҷаи 1 меистад. плюси 3ро зарф мезанем ба минуси 2х. аломаташон ҳархелаи барои он мешавад минус 6х. плюси 3ро зарф мезанем ба минуси 6 мешавад минуси 18.
انا که چی کاری آخران مونده کاری آخران چیه همین 4x به هر یک همین چیکار میکنیم ضرب میزنیم давай سرش کردیم minus 4x ضرب 10x کвадрат minus 4 ضرب میزنیم به 10 میشه minus 40 درجه ها را جمع میکنیم 1 جمع 2 میشه 3 minus 4x ضرب میزنیم به plus 3x minus 4 ضرب میزنیم به plus 3 میشه minus 1 درجه ها را جمع میکنیم میشه 2 minus 4x ضرب میزنیم به minus 6x minus 4 ضرب minus 6 میشه چی plus 24 درجه ها را جمع میکنیم میشه 2 minus 4x ضرب میزنیم به minus 18 minus 4 ضرب minus 18 میشه plus 72 x خالی میسته انا x برابر انا که ifade را ساده کردن ساده کردن چی معنی داشته درجه اخیلا داشته جمع و تر کردن درجه انش 3 بازه هم خیلی دیگه نیست برای خود چیکار میکنیم رو کوچان میکنیم minus 40 x درجه 3 هست minus 120 x کвадрат واسه plus 24 x برای درجه اخیلا برای خود حق داریم که جمع یا ترشون کنیم minus 120 معنی رو داره که ما 120 قرض داریم plus 24 معنی رو داره که ما 24 داریم 120 24 اگر ترک نمیشه چند میشه و 96 minus 96 x کвадрат برای چی مینوس برای اون که قرضمون چی بود بسیاری بود انا که پلوسی 72 x برای چی را جمع تر کردم ممکن نیست برای که درجهشون چخیله هر خیلی با همین تمام انا که انا می حالت دما واسه خونگی را شما داخلی می چسبونم و میتونین حل کنین و درس دیگه دا من خودم حل میکنم و میتونین که چیکار کنین مقایسه کنین با همین